шумо дар ширкатҳои шабакавӣ аз қабили Atomy, Mary Kay, Avon, Faberlic, Ersak, Greenway, Sapphire, EPL ва ба монанди ин ширкатҳо фаъолият мекунед. Одамонро ба ин тиҷорати замонавӣ таклиф мекунед ва ба одамон ва ба шахсиятҳое ки шумо таклиф кардаед презентатсияи профессионалӣ мегузаронед. дар бораи маҳсулот маълумот медиҳед, маркетинг плани ширкатро мегузаронед, дар бораи маркетинг плани ширкат маълумоти бештар ва хубтар медиҳед, аммо дар охир танҳо чиро мешунавед? Неро мешунавед. Фикр мекунам, баъдтар гап мезанам, ҳоло ман як маслиҳат кунам, як аз хонаводаам иҷозат бигирам. ҳоло вақт надорам, яъне дар охир рад мешунавед. Яъне ҳамроҳи шумо ҳамкорӣ кардан намехоҳанд ва ба командаи шумо ҳамроҳ шудан намехоҳанд. биёед як мисоли оддиро дар зиндагии ҳаррӯза мебинем ва ба ин ҳодисае ки ба мо шуд муқоиса мекунем. агар ҷавонписаре ва ҷавондухтаре бори аввал шинос шавад ва ба ҷавондухтар пешниҳоди издивоҷ кунад, биё завҷаи ман шав гӯяд, чӣ мешавад? албатта ки ҷавондухтар рад мекунад. барои чӣ? ба хотири оне ки онҳо бори аввал шинос шуда буданд, боварӣ набуд, эҳтиром набуд ва аз ҳама асосаш самимият ва меҳр набуд. айнан ана ҳамин ҳодиса дар системаи тиҷоратии замонавӣ рух доданаш мумкин аст. шумо чун бори аввал инсонро даъват кардед, кӯшиш накунед ки бисёри бад ба ӯ маълумоти бештар диҳед. аз ҳама асосаш дӯстӣ, пайванд ва аз ҳама асосаш шумо дарк кунед ки ба ин шахсияте ки шумо таклиф кардаед чӣ муҳим аст. бо тиҷорат бо шумо ҳамроҳ бошад ё ин ки мушкилоти худро бартараф кунад. агар шумо чунин мушкилотҳо дар тиҷорати худ доред ва мехоҳед ин мушкилотҳоро бартараф намоед, ё ин ки мехоҳед командаи қавӣ дошта бошед, ё ин ки бо радкуниҳо кору фаъолияти дуруст кунед, пас дар директ ё ин ки ватсапи мо калимаи старт нависед. мо тамоми маълумоти заруриро ба шумо равон хоҳем кард.